зан кист? ӯ ҳамонест ки агар гиёҳе офарида мешуд гул буд, агар паррандае офарида мешуд товус буд, аммо ӯ инсон офарида шуд, чун дӯст, ҳамсар, бузургтарин неъмати ҳастии рӯи замин ҳастӣ кард. агар зан чизи боҳашамате намебуд, худованд ӯро ҳуре дар беҳишт намегардонд. агар офариниши бузурге намебуд, паёмбараш беҳиштро зери пои ӯ қарор намедод. ӯ ҳамон касест ки бо додани гули хушнуд ва бо шунидани сухани хуш лабханд мезад. туфулаташ дарвозаи барои беҳишти падарон аст. ӯ онест ки дини ҳамсарро пурра мекунад, сипас ҳамонест ки ҷаннат зери пои ӯст. ӯ китобест ки бобҳояш меҳр, муҳаббат ва меҳрубониҳост. ӯ маркази меҳр ва мазҳари ишқ аст. зебост, нахуст ӯ, сипас гул. аҷиб офаринише аст, чун хушҳол аст гирья мекунад ва вақти асабонӣ аст механдад. ӯст ки баробари ба оғӯш гирифтани дили шикаст. ӯст ки баробари ба оғӯш гирифтанаш дили шикастаро оромӣ ва бо бӯсааш дарди тифлро даво мебахшад. унвони беҳамтое барояш интихоб мекунам. модар.